ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Хонатеҷа, мардуми ютуб, мардуми хонахар, заминхар, квартирахар. Имрӯз 1 апрели соли 2025 сол шумо дар канали Хонатеҷа қарор дорен. дӯстон, навор кардем навори хонаҳо. Навор дар рӯз 21 минут зиёдай. Якчанд хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ ва якчанд мошинҳоро рӯй кардан хулас қабул кардем. Баъри шумо рекламаш мекунем то охир тамошо кунен. ва дӯстон, агар шумо дорои замин, мошин, хона, квартира ягон молу маҳсул бошен ва хоҳед дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунен, дар WhatsApp рӯй кунен. наворои бадна дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшта реклама гузошта хулас кортона тамом мекунем. лайкҳоро бизанен, дар канал подписатсия кунен, чӣ молу маҳсулоша рӯй кунен, навори бадна реклама карда фурӯшта мегузорем. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навор дар лайкҳо монен, дар канал подписатсия кунен. Ман навора сар мекунам. азиз ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски Акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон рӯи кунед бортона. хоб дӯстони азиз, яка мега ассалому алайкум. дӯстони азиз, мада хонаи заминӣ ё квартира дар кӯраи якхонага ё духонага аз шаҳри Душанбе то 300 000 сомон кадоми дора занг зана мегирем. рақамҳои WhatsApp мон ахириш 25-29. одамои доштагӣ ба ҳами нарх дошта бошен. агар хонаи заминияй, квартираи фурӯшияй, хоб якхонага ё духонага аз Душанбе фақат бача азиз, кадомитон дорен ҳами шахсията дастгирӣ кунан ва иншоалло беҳтарин кор мешава. ҳами ака ҳами қад сум ҷамъ кардастай, мақсад хоҳиши хонахарӣ аз Душанбе дора. хулас доштагиҳо занг занен, ё ки ягон дӯсту бародаротон дора, можед ягон хонаҳои коробка ҳай, ё ки заминӣ ҳай, ё ки квартираи мисол ремонтдор, без ремонтай. хулас бо худотон ҳамроҳи ҳами ака чахчах кунен. кадомитон дорен, марама занг бизанен. шав одамое ки ҳамихеле эълон дар кортонаи мисол заминтон дар корай, квартиратон дар корай, аренда комнат дар корай, дар WhatsApp-и ма дар аввали навор мондагиай муроҷиат бикунен, эълонгузорӣ мекунем, одамои доштагӣ зангтон мезананд. ва дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ рӯи кардан ки дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар Зарнисор. ин квартира дар 20 этаж қарор дорад. ҳамин дом аслан худаш 20 этажа. дар 20 этаж духонагаи 44 метри квадрата бо нархи дастрас, срочна савдо. доми маст эрок, кладовкаи калон дорем меган, обсветмон ҳастай. хона ба пеноблок сохтагӣ, 2 мактаб, банниса, магазин, ҳама чӣ дора. таксиёи Регару Узбекистон ҳастай. ҳуҷҷат шартномавӣ, нарх 270 000 сомонӣ. кадоме ки мехарам мега боз камубеш муомила дора. барои маълумоти бештар дар рақамҳои дастӣ WhatsApp мегзорем. худотон дӯстон занг занед. неки лайкҳоро монен. лайк, подписатсия. ва дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Хуросон. ҳастай бачакое ки аз Хуросон бошаво хоҳиши хонахарӣ дошта боша. ноҳияи Хуросон, деҳаи меҳнат, расвет, 4 комната ва 4 сотих замин. ина марамад. як калидори 3x3 дорад. ремонти хона хушроак кардагӣ. райони Хуросон ба хонара мега наздикай. обсветиш ҳастаяни ҳастай ва ҳамсояҳои беҳтарин дорем. ҳавли стяжка дора, ҳамом дора.
ҳоҷатхона дора, ҳамаш ҳастай, алиш ҳам мешавад. ба хонаи дар шаҳр буда хеле вариантура дошта бошен. Агар мақсад муроҷиат бикунен, 4 тарафи хонамон маҳкам кардагӣ, ҳуҷҷатҳои хонамон бошад 100% кардагӣ, нархи хона 475 000 сомонӣ. деҳаи меҳнат, Расвет, ноҳияи Хуросон ба райони Хуросон мега наздикай. Ина 475 бо муомила дора. Кадоме мехара, марамад аз нӯи канали мо занг занед. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Caravan Universal роҳӣ карданги дар шаҳри Ваҳдат. хуб, каравани простои солиш 95 сол, краскаи сафед, ҳолати хуби техникӣ нахаду, толка бензини холӣ, нарх 25 000 сомон. объём мотораш 1.6 коробка передачи механика. барои мисол кору-бори деҳқонӣ фикр мекунем мошинчаи удобне. 95 сол 25 000. ами каравано дӯстони азиз бовар мекунен 40-45 то 50 000 ҳастай нархшон. ин шахсият мега ки мефурӯшемаш. краска заводской, ҳолаташ хубай, неки ҳуҷҷат надора. 25 мегем, касе мехара, боз савдоҳо мешавад. худотон бо маълумоти праша аз аму ака бигирем бача азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки боз назди ҳавлигӣ. анаи хона дар Душанбе. навора дӯстон бо диққат тамошо кунен, адресҳоро гӯш кунен. мо шумода хушрӯ карда, фасон карда мефаҳмонем. фурӯшӣ хона назди ҳавлигӣ дар Душанбе дар Ваданасос мега наздикай. тарафи Чорбоғ. 4 хонага, 7 сотиқ замин масоҳат. 2 то ватсапшам мегзорем ҳамроҳи соҳибмулк худотон. агар ки хона маъқул шава, занг зада мегирен. мактабу садикаш мега ҳастай. заминои нав дар хона қарор дорад. сохтмони хонада мега 1 сол шид. нав сохтагӣ. дарунаш ремонт дорад. светаш бошад 24 соат ҳастай. об хай харидор худаш мегира мегзарона. мақсад берун да фикр мекунам ҳастая, касе мехара худаш мегзарона. 2 та баня, 1 то калидор, хуб 4 та хона, ҳоҷатхона, подвал, ошхона дорад. алишам мешавад. варианти алиши ба квартира. алиши ба квартира будааст. нарх ба сумми тоҷикӣ 500 000 сомон, ба рубл ба доллар худтон дӯстони азиз муқоиса бикунен. ами хона савдо мешавад 500 000 сомонӣ. лайкҳоро монем бачаҳко, подписатсия кунен агар шумо хонахар бошен. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Sedan роҳӣ кардан ки дар ноҳияи Муминобод. солиш 94. ами дар ами канали Хонатежеву Сауду ТВ ҳар як хонаҳои роҳӣ мекунанд. бовар кунен, мақсад бовар карда роҳӣ мекунанд ки медонен иншоалло савдо мешавад. Opel Astra F дар кузифи Sedan, ноҳияи Муминобод. солиш 94. нарх 25 000. газу бензин. объёмаш 1.6 коробкаш механика. мошин ҳолати хуби техникӣ. хуб, газ бензинаш кор мекуна, ҳуҷҷат надора, чашкиёш варид надора. боз муомила ҳам мекунем. савдо дар пеши мошин дар Муминобод. маълумоти пра, рақамҳои дастӣ ватсапшам мегзорем. кадом дӯсту бародаратон ҳам хеле мошинҳоро хоҳиши харидорӣ дора, метавонен ҳами акара номероша поделиса кунед ё ки видеонавора роҳишон кунед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, ами хонаро мегем ба домош мошин бозори ноҳияи восе мера. бо диққат гӯш кунед, кадомида лозим аст маълумот кард. хонаи фурӯшӣ 7 сотиқ замин, 5 дар хона, 1 калидор. бинем бозро чизе ки дар ҳамин навор мебинед, ҳамин хел бирен бо муроҷиат кунед. тамоми чизош ҳаст бозро.
бинин хонара то дарвозаи замонавӣ часпондагӣ бордуро. 4 дар хонаш ремонт кардагӣ аст, метрои зиндагӣ мекунӣ бордар. бинин ҳамиҷа қай кардагӣ. кухни бания алохона дорад. Тамоми чизош қатъи фурӯхта мешавад. об, свет, ҳуҷҷат дорад хона. Обш то даруни хонара овардагӣ. гирди атрофи хона маҳкаме бордоро. нархи хонара бошад 350,000 сомон ифтисай бо савдодорай арзон мешавад. варианти алиши ба мошин бита сумбита болиш мега вариантиш қабул мекунем мега. дар пеш бо биям бина проекта кунам бо савдои хуб ҳаста мега. и қарора дар ноҳияи восеъ кӯчаи ҷомида. номрои дастиш ватсапш дар рӯи навор баромадесай. кадоме ки хона дархост кабли шербачаи ноҳияи восеъ ина марҳамат ки худат замза бира биби қатъяка савдо кун. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшимон. ана боз дӯстон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯӣ карданд дар душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ назди бозори меҳргон. мақсад наздик ба бозори меҳргонай. нагорни ҳасту табачка 9 километр 4 комната будааст. масоаташ 6 сотиқ замин будааст. хоб бо нархи дастрас фурӯшӣ дар душанбе рӯдакӣ ҷамоати қиблаӣ чорхонаи 12/3 подвалш бо аддени 12/3 фундаментҳои веремикаҳо рехтагӣ свет ҳастай об мушкил нестай. хона бо кирпичи пухта сохта шудагӣ. хоб нархи дастрас 290,000 сомонӣ. дар 290,000 сомон метавонед ҳамин хонаро дӯстон бихаред. хоб дӯстони азиз, чӣ молу маҳсулот боша рӯӣ кунед мода мо навораи бадина фақат дар канали Хонатеҷе рекламаш намекунем. дар YouTube канали Савдо ТВ, боз дар канали Хонатеҷе, боз дар TikTok, Instagram, боз дар якчанд сайтҳои дигари поделитсияш мекунем. дӯстони азиз, ҳамин иншоалло ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарини муддат савдо карда битем. нафарое ки мисол шумо заминхар ҳастед, аренда комнат мекунед, оиди масъала дар ватсапи мо муроҷиат бикунед. мо худо хоҳад наворҳои бадина рекламагузоритон мекунем. мисол рафти наворда рақамотонро рӯи экран мемонем, мо гап мезанем ки ҳамин якада мисол замин дар кор ё ки квартира дар кор ё ки хона дар кор. баъдан баъди реклама кардани хонаҳо дар интернет баъзеан мошеннико пайдо мешавад ки ба ҳар роҳу усул аз шумо сум гирифтанӣ мешаванд. бачаи азиз, инода бовар накунед. бовар кунед, якчанд шахсиятҳо мода муроҷиат карданд ки ҳамин хеле шахсиятҳои пайдо шуда ки мисол ма ҳамин хонаро вақти ма дар реклама мегзорам, мошенники мебирояд, ма хонаи тура мехарам, ма дар Русия кор мекунам, дар кадом корубори давлатӣ кор мекунам. аз инҷа мисол чӣ хел бигӯм ака ба картаи мо перевод кардан суми калон мумкин нестай. хулас баҳона мекунам мо дар шумо 2000 рубл партоем, мо мисол роҳкиро кунем, рафта аз пеш шуморо бинем, баъд ҳамаи суммаро шумо да чо кунем битема хонатонро мисол ба номон бигзорем. хеле ҳолатҳо бениҳоят зиёд мешавад. дӯстони азиз, ма ҳамчу мисол кадометонда додар ҳастем, ҳамчу додар кадометонда ака ҳастем, как ака мефаҳмонем ки мисол ҳамин хеле ҳолатҳо бениҳоят зиёд мешавад. дар фиреби ҳамин хеле мардуми ҳамин хеле шахсиятҳои гумроҳу бадбахт дода нашед. дӯстони азиз, хоб баъдан навораи моро тамошо кунед. ирӯза навор ягон хонаи бахост дил наёфтем, худо хоҳад боз навораи баъдина дорем, ё ки навораи пешнаро тамошо кунед. YouTube канали Савдо ТВ гузашта тамошо кунед, TikTok, Instagram гузашта тамошо кунед. иншоалло мо дар ҳолатҳое меша хонаҳои арзон рӯӣ мекунанд. ба ҳар баҳона, ба ҳар мисол сабабо ака ҳеҷ кас худованд дар камбуд дучор нашавад, ҳолатҳое мешавад ки сурошан сумшон дар кор мешавад, хонаҳошонро чикор мекунанд, савдо мекунанд. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ ва баъдан дӯстон Daewoo Leganze рӯӣ карданд дар ноҳияи Ёвон. солиш 97, газу бензин, нарх 15000 сомон, объёми моториш 1.8 коробка передачи механика.
маълумоти пурра рақамҳои WhatsApp ахираш 2794. Мотораш нав. Вагонӣ задем мега хиш мегака. 1.8 вагонӣ. Утилизатсия кардемша. Техпаспорт надорад. Утилизатсия дорад, техпаспорт надорад. Хулас 15000 сомонӣ кадоме мехарад занг занад. ва дӯстон, дар охир боз як хонара видеонавори живо я ака кагай. Мақсад ба овози ҳамо ака мондем. Нархиш 220000. кадометон мехарен ҳамо соҳибмулкати мастяк мебач азиз. Ноҳамин хонаи фурӯши музамон. салому алайкум ҳаводони азиз, ба шумо як хонаи фурӯширо нишон медиҳем. Манзилимон ноҳияи Ҷавлин Балхӣ, так тарафҳои участкаи Янгтурмуш, буд чидани 4 бригад, саршавӣ 5 бригад участкаи нав мешавад. ҳавли обши 7 сотиқай, 7 сотиқ сохтумон рафтесай, гирдош полни семно кардесай. Иҷода як метавонед оғилхона кунед ё ягон ҳизмхона. хулас видеоро бо диққат тавоша тамошо кунед. Аяла ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. хулас маҳаллаи нам мешавад ферма, яъне ки заминои ферма будаги хонаҳо ҳамаш ҳаст. мақсад ки ҳамсоё зиндагӣ кардесай. масъалаи об ҳаст, пушти ҳами забор об гузаштагӣ ӯшам нишон медиҳем. масъалаи светам гузаштагӣ. акнун бошад хонаро барои шумо нишон медиҳем. ин семблоко ай ҳамин заборҳо, ай ҳамин хонаҳо мешавад. яъне ки забор бояд 10 ряд бичина. 10000 дона семблок овардаги ҳамин хел места. ҳозир устуҳо чиндесай. хулас семблоко ай ҳамин заборҳо. хона времянка кардаги ай. так боло шифри азбезӣ мешавад. дута хона ҳаст тайёра. иша нишон медиҳем. хулас забор пушти хона ай ҳамин сар мешавад. хона медорем. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. дарош оҳани мондаги, таҳш стяжка, ина шпаклёвка хати эмулсия кардаги. размери хона 5x3 мешавад. трезор пластики мондаги туркпласт. монтажош ҳамаш тайёр медорем. қолинотон монда зиндаги карда мегирем. шпаклёвка тайёр кардаги. анакнун бошад дим хона мезгардем. ин хонамонам размераш так 3x5 мешавад. хелиш 3, дарозиш 5. ин уже тайёр таш стежка кардаги, трезаш туркпласт. разведка, кулчатур, монтаж, потолок. потолокаш ДВП барои печка якта вақт буроварда мондаги зимистонда. ва акнун бошад иси мезгардем. дар инҷо як душевой ҳаст. душевойшам қариб тайёр шудестай. ина тамошо кунед. наволи ремонтрафиса. потолокаш ДВП печка мондаги. турбаш вақт аст барои обузи кардан ҷо. турба буровардаги, турба то ҳамҷара овардаги. метавонед ки колодис карда барои ош чуқур карда мемонед. ва акун инҷа ошхона мешавад. ошхонаро бинед. метавонед тандир мемонед, дегдон ҳамаш мешавад дохил. ина болоша бинед. инҷа бошад метавонед ки ягон оғилхона мекунед, ҳизмхона мекунед. хулас истифода бурда мегиред. тайёрай обши ҳавли 7 сотиқай. заминои ферма будаги. акун инҷа хоҷатхона карда мондаги. колодис мондаги, сета колодис мондаги. забор карочи баландиш 10 ряд семиблок мешавад. соҳо чиндеста. замина бардоштаги ай. заску кардаги 50 см монда бо заску кардаги ипараро нишон медиҳем. ипараҳо худохат хона шида рафтеста. ипарада ина ӯзо чанд та хона, ина барда як хона. ҳамин кӯча гилам раҳ мешавад. хе кӯча ромада рафта мегирем. ӯз ай беруна ай бор нишон медиҳем. ина пушти хона. замина 50 см бо заску карда буровардаги. худаш инҷа ферма будаги. таш асфалт шудаги. асфалт ай болош бо 50 см шағал санг пардохта заску карда хонаро бардоштаги. хона 270000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳошон 100%, ягон камбудӣ надорад. марҳамат бинед. ина инҷо бо ниҳолҳошон намондааст. хуб дӯстони азиз, хонаро дидед. 270000 сомонӣ. ноҳияи Ҷавлин Балхӣ, тарафи Янгтурмуш 4 буд мешавад. 4 бригад, саршавӣ 5 бригад. маҳаллаи нав, заминои нав дӯстони азиз. ҳозир
судам омадагии обшам нишон медиҳем. Ина кӯчаки ира танкарам хир монда времени карда мондагӣ. Инами қим, санг, хок ҳамаш ай ҳами хонаай. Мақсад ки сохтмон рафтисай бемало шумо боқӣ мондаша истифода баред. Ҳозир ай пушти ҳами хона об гузаштагӣ. Бемало об хӯрдан мегиред. Об тоза. Мақсад ҳозир оба на сар додан ина об рафтесай. Ҳам хеле. Обши ҳавли 7 сотиқ 270,000 сомонӣ. Симблок тайёр аст. Метавонед ки боқӣ мондаша бардошта буд кунед. Акун барои чӣ фурӯхтиста боша савол мешавад. Срочный сум дар кор будааст барои ҳамин фурӯхтиста. Ҳамин хел кӯча мешавад. Исам кӯча шидагӣ уже раҳ аст. Инҷо уже фундаменташ рехтагӣ хона мешавад. Парам уже дохат хона мешавад. Исам бо раҳ мешавад. И тарафи чорум мерава. Чорум бригад. И поён бошад панҷум бригад мерава. Янги турмуш панҷум бригад. Хулас мактаби 3 наздика. Мактаби 3 1 километр қариб меброя Ленинграда. Ҳам хел омада ҳамин хонара бинед мешавад. Рақамҳо дар зери навор ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. Хонаи фурӯшӣ 7 сотиқ. Ҳама ҳуҷҷаташон ҳаст. Срочный сум дар кор будааст барои ҳамон фурӯхтестай.